Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо обуна шавен, лайк монен. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунен. WhatsApp ҳаст. Нашод фурӯхтани хона, реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хонаи навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ. Ана ҳамин хона мяскомбинат, маҳаллаи Дарвоз, кӯчаи И Хаёев. Ҳозир дар омада ба навор мегирем. Хоб овраҳа ҳаст пеши кӯча. Ана ҳамин хона аст. Хонаи дуошёна. мяскомбинат гуфтем, маҳаллаи Дарвоз, кӯчаи И Хаёев, 3 сотиқ замин, обши 5 дар хона дӯстон, 180 квадрат. Септик, обсвет шаҳрӣ доимӣ. ҳозир аяла ба навор мегирем. дуи мошина чӣ надорад дӯстон, ремонт надорад. хоб ростак як холи калон дӯстон. аз тарафи даст чап кухни гарнитур, пол ламинат. اینجا دوستون یک санузел, полный кафель, термикс, чизи чураш меистад, стиралка. хоб инҷо як хол гуфтем, гипсокардон барои аббои як хона ду хона ҳозир ба навор мегирем. мақсад чизош ҳаст, материалош барои боло. лестница дуюм этаж. дӯстон, хоб ростаки аз лестница баромадем, як тиреза мешавад, холи калон. инҷо ҷои гардироб ва ду хона дар он тараф. як хона, ду хона. ду дар хона дар он тараф, як хона дар ин тараф. хонаи зали калон. инҷора гипсокардонаш, аббои ҳамаш мақсад ҳаст ва холам полни. материалош тайёр аст. хоб инҷо як зали калон, полаш ламинат, ремонт дорад дӯстон. топли пол, як то кондитсионер, стенка, чизо меистад, қолин ҳама чизоаш меистад. диванам, як зали калон. топли пол дорад дӯстон. хоб бари хона дистансия ҳаст. дом полни фасад задаги, тризош ҳамаш пластик. ҳамин зале ки дидем дӯстон, ду триза, тагаш полни подвал аст. ҳозир ба навор мегирем. зирашда анҷомхона кардагиам. полни аз он тараф ҳам триза, аз ин тараф ҳам акушкача дорад.
септик аст дӯстон, инҷо ҷои септик, мақсад нашуд бардоштан, тозакунӣ инҷо ҷо дорад. хонаро навр ремонт кардагиам. обсвет доимӣ, турбаи об, ҳама чӣ мақсад туғри кардагия. хоб, як бор дига такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, мясокомбинат, маҳаллаи Дарвоз, кӯчаи И Хаёев, замин 3 сотиқ, обши 5 дар хона дӯстон, квадрат 180 квадрат, септик, обсвет шаҳри доимӣ. нархи ин хона дӯстон $110,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 554 64 83 83 911 17 94 93. анавин поёнгиаш дӯстон номерои ватсап ҳаст, метавонен ватсап муроҷиат кунед. хоб, нафароне ки бори аввалан обуна шавен, нафароне ки ҳар видеои моро тамошо мекунен, лайк, комментария нависен дӯстон. хоб, дар номерҳои поямуда барои хонаи фурӯхтан муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем.